бо хоҳиши шумо рецепти оладушкия гап мезанам. 1 дона тухм, ним қошиқ намак, 3 қошиқи калон шакар. хоҳен шакара камтар меандозен. 200 грамм кефир комнатной температура бошад. 260 грамм орда ҳамаша сразу меандозем. венчик кати вилка кати фарқ надора, омехта мекунем, чтобы ягон комочки надошта бошад. дар охир ним қошиқ сода меандозем. просто омехта када мемонем ки реаксия дар кефири мо тамоман дига намековем. 10 минут мемонем ки хамири мо беста. бо ёрдами 2 қошиқ мо анамхе дар руғани ҷӯш андохта пухтан мегирем. тамоман объемаш намеғалта, дронаш ковука ки ба маза мебиёя. ман беҳад бисёр мепухтам, лекин постоянно безеб меомадан оладушкиём. ба ҳамин рецепт оладушкиёи шумо идеални хушрӯ мебиёянд. сами главни дарун шабинен чӣ хел хушрӯ пухтагия, на ҳама вақт ихе хушрӯ мепазад. ҳатман шуморо барои фарзандотон тайёр кунед ва дар комментария бинависен ки тонистен ё ин ки натонистен.